ҷудокорони тоҷик омодагиҳоро ба мусобиқаҳои соли нав шурӯъ карданд. Мунтахаби ҷудои Тоҷикистон қабл аз сафарбар шудан ба машқҳои дастаҷамъонаи таълимию тамринӣ, ки дар кишвари Австрия доир мешавад, дар шаҳри Душанбе ҷамъ омад. Бо ташаббуси Федератсияи ҷудои Тоҷикистон, якачини ҷудои кишвар дар ҳайати Комроншоҳи Устопириён, Обид Ҷебов, Сомон Маҳмадбеков, Шодмон Ризоев ва Беҳрӯзи Хоҷазода дар шаҳри Миттерзили, Австрия ҳамроҳ бо дигар ҷудокорони аврупоӣ тамрин мекунанд. мақсади ҷамъомади бачаҳои мо ин тайёрии дастаҷамӣ ки барои тайёрии дастаҷамӣ ки дар давлати Австрия мегзарад аз 9 то 16 числа мебошад. То муҳлати 8 рӯз тайёрӣ барои иштирок дар гранд-слами Португалия ки числаи 27 30 моҳи январ мегзарад, барои ҳамин мебошад. Бисёр муҳим аст ки на балки мобайни калонсон, мобайни наврасонон, ҷавонон рушди зудора зиёд кардан дар ҷумҳурӣ аст. моҳи июни соли ҷорӣ дар шаҳри Душанбе мусобиқаи Гран-при доир мешавад, ки айни замон ҳамаи омодагиҳо ба он равона карда шуданд. рӯзҳои наздик мутахассисони ҷопонӣ варзишгарони моро тамрин хоҳанд дод ва онҳо тибқи меъёрҳои байналмилалӣ ва аз рӯи системаи муайян ҷудокоронро дарс медиҳанд. дар баробари даъват кардани мураббиёи ҷопонӣ мо мақсади даъват кардани докторои варзишӣ ки ин барои гузарондани фармакология, барои гузарондани он томилҳое ки дар дигар давлатҳо дар тими мунтахабошон мегузаронанд, мо ҳамин системаро ҷорӣ кардани ҳастем дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Минбаъд варзишгарон пайваста ҷамъ омада ба ин гуна тамринҳои якҷоя фаро гирифта мешаванд. рӯзҳои наздик барои интихоби ҳайати нави мунтахаби ҷудои Тоҷикистон мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ташкил карда мешавад ва беҳтаринҳо кишвари моро дар чорабиниҳои байналмилалӣ муаррифӣ хоҳанд кард.